Değil olur bakıncı sol. Bakıncı aferin. Which one? Tabut. Татами рақами ду тайёрӣ мебинад дар вазни 55 килограмм варзишгарон. Амирзода Салмон, ковари варзиши Леон Кунҷисур, Шнерисур ва Карим Суҳроб, ковари варзиши Кемпо Кунҷи Кабур, Шлеми Кабур. Ҳар ду нафар либосотона пӯшед ба назди татами рақами ду ҳозир шавед. Вот время, стоп! Горынка уже сегодня наш барда, Вербианка Ашгар Кунҷисур, Асманидин Сайдами, Исмоилов Тик ва майдон давар карда мешавад. Гаро дар вазни то 50 кг 2003-2004. Муҳаммадиев Муҳаммад Revolution, Шамси Хуршид Мирайни, Муҳаммадиев Муҳаммад Revolution, варзишгари тести Шамси Хуршид Мирайни. Татами дӯстон. Кунҷисур, Муҳаммадиев Муҳаммадиев. Дар татами рақами ду варзишгари Кунҷисур Шарофов Шамсиддин ғолиби муҳориба дониста шуд. Як фарсанг барои ҳар ду нафар. Кунҷисур, Муҳаммадиев Муҳаммад Revolution.